додгоҳи низомии суғд мегӯянд моҳи апрели имсол як афсареро барои латтукуб ва то ба худкушӣ расонидани сарбозе ба 9 соли зиндон маҳкум карданд. Абдураҳим Бекзода, додситони низомии вилоят, дар ин бора охири ҳафтаи гузашта зимни як нишасти хабарӣ суҳбат кард. Як сержанти хуб ба хизмати худам хеле кирдорҳои ғайриқонуниро раво мебинад. Дар оянда ва оқибати вазин да оварда мерасонад хушо меовезад. Як ҳолат дар шаҳри Панҷаки қисми ҳарбии зетуби вазорати мудофиа мекунад. ба гуфтаи додрас афсари зиндонӣ Бобур Бозоров ҳамин сол Юсуфҷон Шарифхон сарбози навомадаро латтукуб кард ва озор дод. Сарбози ҷавон ба бадрафторӣ тоб наоварда худро овехтааст. Ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, бадрафторӣ ва азобу шиканҷа дар сафи нирӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон зиёд аст ва ҳукумат барои решакан кардани он бояд бештар кӯшиш кунад.